ҳаққи хароҷоти бозор ки аз ин соҳибкор мегиранд дар бозори Корвон боло рафтааст. Пардохти ҳаққи посбонҳо низ афзоиш ёфтааст. мо меспоридем аввал 4 сомон. ҳозир 2,5 сом зиёд шуд. 6,5. Қараудпули пеш чанд сомон медоден, ҳозир чанд сом меден? 5 сомон зиёд шудагӣ. бозори Корвон феълан дар ҳоли бозсозӣ қарор дорад ва ба гуфтаи намояндагонаш 25% он таъмир шудааст. бархе аз тоҷирон бидуни суҳбатҳои видеоӣ аз гаронии нархи иҷораву андозҳо шикоят карданд. ба радиои озодӣ аз номи тоҷирон номае низ расид ки дар он гуфта шудааст аз 1 апрели имсол нархи иҷораву хидматрасониҳои дигар гарон шудааст ва корашонро ба мушкилӣ пеш мебаранд. аммо дар бозори Корвон шикояти тоҷиронро беасос хонда гуфтанд ки нархномаи нав баъди бозсозии бозор амалӣ хоҳад шуд. масъулини бозори Корвон мегӯянд дигаргунӣ дар пардохти чекпулии тоҷирон пас аз як санҷиши кумитаи андоз сурат гирифтааст ва гаронии ҳаққи посбонҳо ба онҳо бастагӣ надорад. ҳама нархномаи мо мувофиқа мегардад бо хадамоти зидди инҳисории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. бинобар ин тибқи нархномаҳои пештарое ки мувофиқа шудааст бо хадамоти мазкур аз 1 метри яъне мурабба бояд 1 сомони чиптаи ҳамарӯза ситонида шавад. ин фақат аз соҳибонҳо ситонида мешавад. эродҳо аз байн гирифта шавад гуфтам мо тибқи нархномаи пештара нархнома яхел истодааст 1 сомон. намояндагони бозор гуфтанд бо таваҷҷӯҳ ба харҷҳое ки дар раванди азнавсозӣ бозор доштанд дар як соли ахир фаъолияти бозор ба зарар анҷом ёфтааст ва аз нигоҳи молӣ зарурат пайдо шудааст ки нархи хидматрасониҳоро гарон кунанд. тоҷирони бозори Корвон бар ин назаранд ки ҳар дигаргунӣ дар нархномаҳои макони корияшон ба арзиши моли онҳо таъсир мегузорад. қабл аз оғози бозсозӣ бозори Корвон дар масоҳати 27 гектар доман паҳн карда буд ва тақрибан 8000 нафар дар он ҷо кор мекарданд. бозори мазкур ҳамчунин маҳалли аслии хариди ҳазорон тоҷири дигарест ки аз ин ҷо ба ноҳияҳои атроф ва минтақаҳои дигари Тоҷикистон мол бурда мефурӯшанд.